гармои имсол сабаби даҳҳо сӯхтор дар ҷангалҳои минтақаи Кӯлоб шудааст. ин сӯхтор дар талу теппаҳои кӯҳи Хуҷамумин сар задааст. дар пайи он 110 гектар беш аз ор ба коми оташ рафтааст. тафсии сахти ҳаворо сабаби сӯхтани ҷангалу бешаҳо медонанд. Кӯлобда 51 градус дар ҳамон замон аян хавфи сӯхторам гуфта сар задани сӯхтор эҳтимолотиш ҳастай ва дар ҳақиқатан дар ҳамин маврид дар молачхеле ки гуфтем Данғарада дар ноҳияи Ховали 15 гектар сӯхт. خب در ناحیه همدانی در این کلوب خودش در مومن آباد در همدانی 2 روز روی هم 12 هم من سوختار دوام کرد. шумораи сӯхторҳои имсола аз солҳои қаблӣ дида бештар будааст. бархе аз онҳо бо дасти одам низ рух додаанд. осеби он дар ҷангали ноҳияи Ховалинг 74 000 сомонӣ ҳисоб шудааст. бояд ҳаҷми зарари расидаро хонаводаи як кӯдаке ки боиси оташсӯзӣ шудааст пардозад. аммо раиси ноҳияи ҳамадонӣ баръакси ҷангалбонҳо худи сокинонро гунаҳкор донист. ба гуфтаи раис аксари истироҳаткунандаҳо боиси сар задани сӯхторҳо мешаванд. муайян карда мешавад ки шаҳрвандоне ки ҳам дамгирӣ мераванд ҳам баъд баъзе шаҳрвандо решаи камол мечинанд онҷа шиштар хӯрок мехӯранд шабона рӯзона аз ҳисоби ҳамин сар мезананд. хай хусандивараш ҳамин аст ки мардуми ноҳияи ҳамадонӣ даста ҷамъона рафта амро хомӯш мекунанд. барои дар онҷа бигем мошин намебарояд об бароварда намешавад фақат ба воситаи дигар олотҳо амро хомӯш карда гирад. ба гуфтаи ҷангалбонҳо як шиша низ метавонад боиси сарзадани оташсӯзӣ шавад. сар задани ҳамин сӯхтор дар ҳамин ҳавои гарм аз оинаам ҳамин шиша ба вуҷуд омаданаш мумкин аз баклашкам мумкин вақти гарм мешавад омилош бисёр мешавад. ҳоло дар минтақаи Кӯлоб 324 000 ҳектор ҷангал вуҷуд дорад. танҳо дар 6 моҳ дар ҷангалҳои 9 шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон сӯхтор сар зада оташ зиёда аз 434 гектарро фаро гирифтааст. барои хомӯш кардани аксари онҳо аз қувваи сокинон истифода шудааст. худи ҷангалбонҳо эътироф карданд ки кӯҳҳои душворгузар ҳамавақт монеи хомӯш кардани сӯхтор мешавад. ҳоло хоҳиши онҳо аз ҳукумати кишвар ҳамин аст ки барои ҷангалҳои минтақа чархболҳои махсуси оташхомӯшкунӣ дода шавад. ба гуфтаи онҳо дар сурати сар задани сӯхтор онҳо метавонанд саривақт онро хомӯш кунанд.